Дуруд амҷиёрони азиз, ба мо бисёртар астихандрози гардан муроҷиат кардестай. Астихандрози гардан беҳад нозукай, беҳад опасняйда. Ҳар кас тобат карда наметона. Агар гуфта будем чандин бор ки агар чиликои ҳиссиёто набоша, астихандрози гардан тобат кардан беҳад қинай наметонед. Ба як бор тараққи парақ кардан ёки кашидан ӯ соз намешавад. ӯро ҳис кардан дар кор ки чӣ қадр устухона бояд тоғрӣ бимонӣ. ма ҳар якташа устухонро тоғрӣ мемонам, каналҳоро хушуҳӣ карда мемонам. Зарарша баъд дохтурои нерволог тобат мекунанд. Барои ки астихандрози гардан кай ки тори асаба межиқа беҳад зарарҳои калон метавад. Зарарша ҳатман баъд дохтури нерволог назорат мекунад. Агар то каналро бо ҳӯй накунӣ, тори асаб озод набоша, ҳазору кол дору бигӣ фоида намекунад. Ҳами приёми гардана ман ягон шогирдамда ёд надодам, барое ки медонистам ки як рӯзина хидмат дар кор мешавад, шогирдон мумкин ки партоянд. Ман ҳамин приёма барои хидмат мондам. Беҳад опасняй, беҳад нозукай, ҳар кас наметона карда умуман. Баъд стумраи L5S1 дар таҷрибаи корӣ бисёр дидам ки L5S1 беҳад кай ки остеофитҳо мебароянд, тори асаба зер мекунад. Вақти тори асабе ки зер кард, камта шамол хӯрданда қӯймучода метия, ай қӯймучо зонода ба голеностопиёда оста воспалениро зиёд мекунад, кокс артроз пайдо мешавад, ба некроз пайдо мешавад. Барое ки аллакай жидкост уже кам мешавад, ҳам қӯймучда, ҳам зонуда. Устухон ба устухон кам мераса, ишша мехороша, проблема пайдо мешавад. Кай ки стумраи L5S1 рост мекунӣ, ҳам қӯймучо соз мешавад, ҳам зоно. Ирам ҳар кас карда наметонад, эҳтиёҷ кунен худтона пеши мутахассис бирин. Ина баъд мо дар барномаи блогимон эълон кардем ки мо гастрол мебироем. Ина дига шаҳрҳо мерем, дига ноҳияҳо мерам, гастрол ташкил мекунам. Гастролда ина касе мехоҳад марҳамат биёяд, ман тобат мекунам. Ҳама корум ма гарантияш қатъия. Корум ҳамаш кафолат дора, фанду фареб нестай, хушрӯ кор мекунам. Ина марҳамат мебиёен, дар таҷриба мебинен худтон. Ана барое ки нархаш чандӣ шава, мо ҳозир фонд кушодестем, ҳозирашда карта мондагием, фонд кушодестем дар фондмон. Ҳар касе ки ҳамин фонди моро ячи пир мекуна, ячи дар он фонди мо мепартоя, ҳамин чекша мара нишон бита, ман ӯро қабул мекунам. Мо бояд фондмона пеш барем, барои ёрдами халқай бояд мо пешравӣ кунем, халқам дастгирӣ кунем. Ини гастролое ки мо дига ноҳиёда мебуром, дига шаҳрода мебуром, мумкин ай то иштон берунам буром, ҳама ин фоидара ман дар фонд мепартом, баъд ай фонд мо халқи камбағала дастгирӣ мекунем. Ман болода як баромонда эълон кардагиам ин кора, ҳатман мо ҳамин кора мекунем. Касе ки мехоҳад марҳамат ина ма пеш ай рафтанам ки ҷое боша эълон мекунам, кадом ноҳия мерам, кадом шаҳр мерам, эълон мекунам. Шумо дарак меёвен. Ина фейсбуки мода тамошо кардан гирен. Касе ки аъзои санаторияи мо мешавад, мо ай улав баъд якта сумки ҷамъ шид ёрдам кардан мегирем. Рақамҳои ма дар ҳама картҳои алиф ҳастай, амонатбанкда ҳастай, душанбесида ҳастай 907 72 35 25. Ҳамин рақамҳо картҳода пайвастанд. Касе ки партофт чекша нишон метиҳад, ман қатъиу кор мекунам. Мисол як рӯз меистам, ду рӯз меистам, ҳамин 3 рӯз агар бинамтон басай. Ина гастроли навбатии мо рӯзи чоршанбе шаҳри Бухтардай аз соати 9 то дра. Касе ки мехоҳад муҳтоҷа ёрдаи мода марҳамат биёед. Мо шуморо нигаҳ мекунем. Саломат бошед. Раҳмат барои таваҷҷӯҳтон.